дар заминаи сиёсати дурбинона ва бобарори пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати мамлакат имрӯз дар кишвари мо сулҳу субот таъмин буда, сокинон дар фазои осоишта ба сар мебаранд. салом тамошобинони иззатманд, барномаи нуқтаи назар аст манзуратон ва ин навбат мо бо прокурори калони маркази ягонаи иттилоотӣ оид ба пешгирии экстремизм, терроризм ва киберҷиноятҳои прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуллозода Азимҷон Неъмат ва прокурори ҳамин марказ Аҳмадзода Наҷибулло Файзулло дар мавзӯи баланд бардоштани самаранокии чораҳои муқовимат ба истифодабарии интернет бо мақсадҳои экстремистию террористӣ суҳбат менамоем. хуш омадед ба барнома. нахуст мехостем бифаҳмем ки саҳми прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешгирии ҷиноятҳои экстремистию террористӣ чӣ гуна мебошад? саломат бошед. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъмини амнияти ҷомеа ва зиндагонии шоистаи шаҳрвандон дар меҳвари таваҷҷӯҳ қарор дорад. яке аз таҳдидҳои ҷиддии ҷаҳони муосир экстремизм ва терроризм ба шумор меравад. пешвои миллат 13 марти соли 2018 зимни мулоқот бо кормандони прокуратура таъкид намуданд ки мубориза бо ин зуҳуроти хавфнок бояд ҳамеша дар сархати вазифаҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ бошад. дар робита ба ин нақши мақомоти прокуратура ҳамчун ҷузъи муҳими низомии давлатиро дар таҳкими заминаҳои ҳуқуқӣ, ҳамоҳангсозии сохторҳои давлатӣ ва ҷалби ҷомеаи шаҳрвандӣ бениҳоят муҳим арзёбӣ мегардад. бо ҳамин мақсад 1 июни соли 2021 бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон рақами 187 стратегияи миллии муқоимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 тасдиқ гардид. дар доираи татбиқи ин ҳуҷҷати муҳими стратегӣ ба прокуратураи генералӣ дастур дода шуд ки таъсиси маркази ягонаи иттилоотиро ба роҳ монанд. ин иқдом бо мақсади пурзур намудани мубориза бо таблиғоти экстремистӣ ва терроризм тавассути интернет роҳандозӣ дорад. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 апрели соли 2023 маркази ягонаи иттилоотӣ оид ба пешгирии экстремизм, терроризм ва киберҷиноятҳо расман дар сохтори прокуратураи генералӣ таъсис ёфтааст. ҳадафи асосии марказ баланд бардоштани самаранокии фаъолияти мақомоти давлатӣ дар пешгирии паҳншавии ғояҳои ифротӣ, нест кардани сарчашмаҳои хабарҳои сафедкунандаи терроризм ва кӯмак ба шахсони гумроҳшуда мебошад. қобили зикр аст ки дар банди 8 стратегияи миллӣ баланд бардоштани самаранокии чораҳои муқоимат ба истифодаи интернет бо мақсадҳои экстремистӣ ва террористӣ таъкид шудааст. барои ин 11 зербанд таҳия гардидааст ки ҳар кадом самти муайянро фаро мегирад, аз назорату таҳлил ва то корҳои фаҳмондадӣ ва пешгирӣ. имрӯз мо шоҳиди он ҳастем ки ҷумҳурии Тоҷикистон иқдомҳои воқеӣ ва пайваста барои таъмини амнияти миллӣ ва ҳифзи ҷомеа аз ҳар гуна таҳдидҳои муосир аз ҷумла киберекстремизм ҷиддӣ талош меварзад. интернет технология чӣ гуна таъсир мерасонад ба даст задани ҷавонон ба ҷиноятҳои террористӣ, экстремистӣ ва киберҷиноятҳо? интернет технологияҳо ба одамон имконият медиҳад ки ба аудиторияҳои қариб номаҳдуд дар шакли махфӣ алоқа барқарор намуда дар фазои киберӣ бе убури сарҳад ва бо суръати баланди мубодилаи иттилоот намоянд. инчунин интернет технологияҳо ба гурӯҳҳои экстремистӣ, террористӣ имкон медиҳад ки тавассути он барои маблағзорӣ, ташвиқу тарғиб ва ҷалбкунуни онҳо ба сафи худ, инчунин ҳамоҳангсозии амалҳои ғайриқонунии худ шароҳид фароҳам овардааст. яке аз самтҳои асосии истифодаи интернет аз ҷониби террористон фаъолияти таблиғотӣ мебошад. онҳо ба роҳи наворҳои видеоӣ, матлабҳои мултимедия, бозиҳои компютерӣ ва дигар паёмҳои худро паҳн мекунанд ки дар онҳо андешаҳои худро таблиғ намуда ё амалҳои террористиро сафед менамоянд. ин қабил гурӯҳҳои ифротӣ бо истифода аз интернет ба таблиғ ва мудариҷаи видеоҳои амалҳои террористӣ зӯроварӣ ё бозиҳои видеоӣ ки аз ҷониби созмонҳои террористӣ сохта шуданд, амалҳои террористиро тақлид мекунанд ва истифодабарандагони онро ба нақшаи террористии виртуалӣ ҳавасманд мекунанд. ин мавод метавонад тавассути вебсайтҳои махсус, форумҳо, гурӯҳҳои бастаи чат, шабакаҳои иҷтимоӣ ба мисли Twitter, Facebook, Instagram, WeChat, YouTube паҳн карда мешавад.
мақсади таблиғоти террористӣ ин ҳамчун воситаи таъсиррасонӣ бо идоракунии пинҳонӣ бо мақсади паст кардани эътиқоди шахс ба баъзе арзишҳои иҷтимоии коллективӣ, паҳн кардани эҳсосот изтироб, тарс ва ваҳм дар байни аҳолӣ ё гурӯҳҳои мушаххаси аҳолӣ мебошад. Ин метавонад тавассути паҳн кардани маълумоти бардурӯғ, овозаҳо, таҳдиди зӯроварӣ ё тасвирҳои марбут ба амалҳои ивоангезӣ, зӯроварӣ ба даст оварда шавад. ҳадафи таблиғот таъсир расонидан ба рӯҳияи шахсони эҷод эҳсоси тарс, изтироб ё коса кардани эътиқоди ба арзишҳои ҷамъиятӣ мебошад. Интернет метавонад як воситаи махсуси муассир барои ҷалби ҷавонон ва ноболиғон бошад, ки қисми зиёди корбаронро ташкил медиҳад. маводҳои таблиғотӣ тавассути интернет ба мақсади ҷалб намудани ҷавонон ва ноболиғон дар шакли бозиҳои компютерӣ паҳн карда мешавад. созмонҳои террористӣ бозиҳои маҷозии онлайн, ки видеоҳоро таҳия намуда онро ҳамчун воситаи ҷалб ва омӯзишӣ истифода мекунанд. чунин бозиҳо метавонанд яке аз воситаҳои таблиғи зӯроварӣ алайҳи шахсиятҳои давлатӣ ё сиёсӣ, пешниҳоди мукофот барои муваффақиятҳои виртуалӣ хизмат кунанд. созмонҳои террористӣ ва ҷонибдорони онҳо низ метавонанд аз интернет барои маблағгузории ҳамлаҳои террористӣ истифода баранд. усулҳое ки террористон тавассути интернет барои ҷамъоварии маблағ ва захираҳо истифода мебаранд метавонанд ба 4 категорияи асосӣ ҷудо намуд. якум, дархости мустақим барои хайрия, ҳамчун хайрия пешниҳод мекунанд. дуюм, тиҷорати электронӣ бо воситаи интернет. сеюм, истифодаи воситаҳои пардохти онлайн ва чорум, миёнавии созмонҳои террористӣ байни чун аз созмон тартиб додагӣ ҳастанд ба воситаи ҳамун таблиғ мекунанд. усулҳои пардохт дар интернет тавассути вебсайтҳои махсус ё платформаҳои коммуникатсионӣ интиқоли электронӣ маблағҳоро байни тарафҳо осон мекунад. созмонҳои террористӣ бо роҳҳои гуногун маблағ ҷамъ мекунанд, аз дархостҳои мустақими хайрия то истифодаи системаҳои пардохти электронӣ ба мисли PayPal, Яндекс.Пул, кошелёк ва дигар воситаҳо, ки одатан санҷиши сахти шахсиро талаб намекунад. ҳоло пардохт тавассути QR-кодҳо маъруф шудааст, ки ин пайгирии интиқоли маблағро душвор мегардонад. бо мақсади иҷрои банди 8 нақшаи амалии стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм як қатор чораҳо андешида шуда истодааст. оё дар тоҷикистон хавфи паҳншавии экстремизм тавассути интернет вуҷуд дорад? бале, дар тоҷикистон хавфи паҳншавии экстремизм тавассути интернет вуҷуд дорад. гарчанде мо дар кишваре бо сатҳи баланд суботи сиёсӣ ва амниятӣ бошем ҳам интернет фазои боз ҳам фаромилӣ аст. бисёре аз гурӯҳҳои ифротӣ кӯшиш мекунанд, ки аз ин озодӣ истифода баранд, то ҷавононро бо рӯи таблиғот фирефтаи гурӯҳҳои худ намоянд. қайд кардан ба маврид аст, ки танҳо дар соли 2024 дар ҷумҳурии Тоҷикистон 158 сомонаҳои интернетӣ барои паҳн ва тарғиби ақидаҳои экстремистӣ маҳдуд гардида 6575 аккаунт ва интернет қатъ карда шуд. 8575 наворҳои видеоӣ дар хусуси экстремистӣ нобуд карда шудаанд. чаро бештар ҷавонон мавриди хавфи таблиғоти ифротӣ қарор мегиранд? ҷавонон бештар ва фаъолтар истифодабарандагони интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ ки мебошанд, онҳо дар марҳилаи ташаккули ҷаҳонбинӣ қарор доранд ва дар ҳолати надоштани иттилооти кофӣ метавонанд зери таъсири таблиғоти радикалӣ қарор гиранд. аз ин рӯ мо бояд ҳамеша ҳушёру зирак бошем ва ҷомеаро бо дониш баланд бардоштани маърифати динии ҷавонон саҳмдор бошем. ин ҳам яке аз вазифаҳои асосии мо мебошад. ташаккури зиёд. инҷо қайд гардид, ки дар соли 2024 фаъолияти 158 сомона маҳдуд карда шуд. мегуфтед, ки оё бастани фаъолияти сомонаҳо ё каналҳои иҷтимоӣ роҳи самараноки мубориза бо ифротгароӣ буда метавонад? мақомоти давлатӣ дар самти пешгирӣ аз ифротгароӣ дар интернет чӣ чораҳо меандешад? ташаккур. ин танҳо як қисми мубориза буда бастани манбаъҳои хатарнок муҳим аст, аммо боз ҳам муҳимтар таъмини иммунитети маънавӣ ва зеҳнии ҷомеа мебошад. агар шахс ақл ва маърифати солим дошта бошад, ҳеҷ гуна таблиғоти ифротгароӣ ба ӯ таъсир намерасонад. дар тоҷикистон як қатор ниҳодҳо аз ҷумла прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи дин бо ҳамоҳангӣ фаъолият мебаранд дар самти таҳияи барномаҳои таълимӣ, мониторинги шабакаҳо, таъмини амнияти иттилоотӣ
ва ҳамкорӣ бо провайдерҳо тадбирҳои зарури андешида шуда истодааст. нақши падару модар ва омӯзгорон дар пешгирӣ аз ифротгароӣ тавассути интернет чӣ гуна мебошад? падару модар ва омӯзгорон шахсоне мебошанд ки наздиктарин ба ҷавононанд. онҳо бояд на танҳо назорат баранд, балки муҳити боз ва муколимавиро фароҳам оваранд, ки дар он кӯдак ё навраз озодона савол диҳад ва ҷавоби дуруст бигирад. муносибати ғамхорона ва иттилоотнок метавонад ҷавононро аз хатари ифротӣ эмин нигоҳ дорад. шумо чӣ гуна муҳтавои муқовиматро муфид мешуморед? муҳтавое ки бо забони фаҳмо ва таваҷҷӯҳи ҷавонон омода шудааст, видеоҳои кӯтоҳи таълимӣ, муҳосиба ба шахсиятҳои маъруф, саҳнаҳои зиндагии воқеӣ, мубоҳисаву гуфтугӯҳо дар шабакаҳои иҷтимоиро зиёд намуда, бо ин мақсад наврасон ва ҷавонон бояд ба маълумоти дуруст ва далелнок дастрасӣ дошта бошанд, на ба барномаҳои ифротии паёмҳои таҳқирдиҳанда. саломат бошед, ташаккури зиёд. инҷо доир ба соҳаи сайёҳӣ мехостам якчанд савол пешниҳод намоям. боиси хушнудист ки имрӯз дар заминаи таваҷҷӯҳи хосаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба соҳаи сайёҳӣ, ҷумҳурии мо ҳамчун кишвари дорои имкониятҳои васеи сайёҳӣ ва муфид барои ҷаҳонгардон дар арсаи олам муаррифӣ гардидааст. кам нестанд сайёҳоне ки мехоҳанд аз табиат ва обу ҳавои тоҷикистон баҳра бурда, ҳамчунин бо фарҳанг ва расму оини пурғановати миллати тоҷик шинос шаванд ва хеле зиёд ҳам меоянд. мегуфтед ки қабулу гусели сайёҳон аз ҷиҳати ҳуқуқӣ дар кадом низом сурат мегирад ва риояи талаботи муқаррар гардида аз ҷониби сайёҳон зимни сафар ба тоҷикистон чӣ тавр назорат бурда мешавад? қабули гусели сайёҳон ба тоҷикистон мувофиқ қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи туризм ва дар бораи муҳоҷират ва дигар санъатҳои марбут ба вуруд ва буду боши шаҳрвандони хориҷӣ амалӣ мегардад. сайёҳон ҳангоми ворид шудан ба тоҷикистон бояд ҳуҷҷатҳои лозимаро мисли шиноснома ва раводид дошта бошанд ва қоидаҳои буду бошро риоя кунанд. дар аксар маврид ширкатҳои сайёҳӣ барои сабти ном ва ҳуҷҷатгузории дурусти сайёҳон кӯмак мерасонанд. зеро назорат аз болои риояи ин қоидаҳо тавассути мақомотҳои марзбонӣ, муҳоҷират ва мақомотҳои корҳои дохилӣ анҷом дода мешаванд. онҳо муайян мекунанд ки сайёҳон бо ҳуҷҷатҳои дуруст ворид шуданд ва дар вақти муайяншуда кишварро тарк мекунанд. ҳамчунин онҳо назорат мекунанд ки сайёҳон ягон қонуншиканӣ содир накунанд ва тартиботи ҷамъиятиро низ вайрон насозанд. бехатарии сайёҳон то кадом андоза таъмин мебошад ва барои он ки онҳо ба номи фиреби нафарони бадхоҳ нафтанд, аз ҷумла тавассути интернет ва дигар сомонаҳои иҷтимоӣ чӣ гуна тартибот ҷорӣ мебошад? ҷумҳурии тоҷикистон бехатарии сайёҳонро яке аз самтҳои асосии сиёсати давлатии соҳаи туризм дониста, барои таъмини он чораҳои мушаххасро амалӣ менамоянд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла милитсия, хадамоти марзбонӣ ва ниҳодҳои амнияти ҳамкориҳои зич доранд, то сайёҳон дар тамоми марҳилаҳои сафар аз фурудгоҳ то мавзеъҳои таърихӣ ва фароғатӣ бо амнияти комил бошанд. дар ҷойҳои серсайёҳ ба монанди нуқтаҳои вуруд, меҳмонхонаҳо ва саёҳатгоҳҳо тадбирҳои посбонӣ ва назорат пурзур гардида, барои ҳалли ҳар гуна мушкилот ва дархостҳои сайёҳон хизматрасониҳои фаврӣ ташкил шудааст. ҳамзамон барои пешгирии домани фиреб ва хизматрасонии ғайрирасмӣ маълумот ва дастурамалҳо бо забонҳои гуногун пешниҳод мегарданд. ширкатҳои туристӣ вазифа доранд сайёҳонро бо қоидаҳои буду бош ва қонунҳои ҷумҳурӣ шинос кунанд ва дар сурати зарурат онҳоро роҳнамоӣ намоянд. илова бар ин, хати доимамалкунандаи тамос бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барои фавран расонидани кӯмак ва ҳалли масъалаҳои фавқулода фаъол аст. ин тадбирҳо дар маҷмӯъ барои он равона шудаанд ки сайёҳон дар ҷумҳурии тоҷикистон
ҳамзамон бо гирифтани таҷрибаи мусбӣ аз амнияти шахсӣ ва ҳуқуқҳои худ пурра итминон дошта бошанд. ташаккури зиёд барои як суҳбати пурмуҳтаво. бинандагони азиз, барномаи нуқтаи назар буд манзуратон ва мо суҳбате доштем бо прокурори калони маркази ягонаи иттилоотӣ оид ба пешгирии экстремизм, терроризм ва киберҷиноятҳои прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон абдуллозода азимҷон неъмат ва прокурори ҳамин марказ аҳмадзода наҷибулло файзулло дар мавзӯи баланд бардоштани самаранокии чораҳои муқовимат ба истифодабарии интернет бо мақсадҳои экстремистию террористӣ. саодати зиндагӣ насибатон бошад. хайр.